در شهر گیومری ارمنستان روز 15 январ ҳазорҳо нафари ширкатдори маросими хоксупорӣ як хонаводаи маҳаллӣ талаби дар Арманистон ва мунсифона таҳқиқ шудани ин қазияро пеш гузоштанд. дар як ҳодисаи рӯзи 12 январ як сарбози пойгоҳи 102 Русия ки дар шаҳри Гюмри мустақар аст 6 узви як оила аз ҷумла бобову биби, писару духтар, келин ва набераи 2 солаи ин хонаводаро аз тири туфанг ба қатл расонд. Сирёжаи 6 моҳа дар ҳолати сангин дар бемористон аст. ҳанӯз маълум нест ки сабаби даст ба чунин куштори ваҳшиёна задани сарбоз Валерий Пермяков чист. эҳтимол меравад ки ӯ мушкилоти рӯҳӣ доштааст. ҳоло дар суҳбат бо мо раиси бахши армании радиои озодӣ Ҳарайр Тамразян аст. салом Ҳарайр, бигӯед чаро маҳз масъалаи муҳокимаи ин сарбози муттаҳам дар куштор мавриди нигаронии сокинони Арманистон шудааст. аз рӯи қонунҳои Русия низомии муттаҳам дар ҷинояте ба ҳеҷ сурат набояд ба ихтиёри мақомоти кишвари дигар, масалан Арманистон, таслим шавад. як ҳуқуқшиноси маъруф гуфт, ҳама гуна муколамаҳо бефоида аст, чунки русҳо ба ҳеҷ сурат сарбози худро намедиҳанд. ин ҳуқуқшинос мегӯяд ки қарори таслим кардани сарбоз ба мақомоти Арманистон танҳо дар сурати як мувофиқаи сиёсии байни раҳбарон метавонад ба вуқӯъ пайвандад. дар шароите ки эътирозҳои хеле шадиду тунде меравад, ҳамоно шубҳаи ҷиддие вуҷуд дорад ки ин ҷинояткор аз ҷониби додгоҳҳои арманӣ муҳокима шавад. бо он ки гуфта мешавад сокинони Гюмри дар маҷмӯъ бо ҳузури пойгоҳи низомии Русия дар ин қаламрав зид нестанд, вале ҳодисаи ахир мавриди маҳкумият ва ҳам нигаронии шадид шудааст. то куҷо ин ҳодиса метавонад чизеро дар равобити Арманистону Русия дигар кунад? Я думаю, что это уже произошло. аллакай ин муносибатҳо тағйир ёфтанд. чунин ҷиноят, як ваҳшонияти куштори 6 узви як оила ҳеҷ гоҳ дар таърихи Арманистон рух надодааст. ва ҳоло ба фикри ман ин танҳо ба манфиати мақомоти Русия аст ки ҷинояткорро ба додгоҳи арманӣ таслим кунанд ва ё собит кунанд ки ин ҷинояткор ҷазои сазовор дид. ҷомеа метавонад ҳар гуна талаб пеш гузорад. ҳодисаҳои адолатталабии аъзои ҷомеа як чизи маъмулӣ аст. мардум дар раҳпаймоиҳо иштирок карда демократикунонии ҷомеаро талаб менамояд. дар бисёр ҳолатҳо мақомот ба гапи мардум гӯш намедиҳанд, вале дар ин масъала мақомот наметавонанд афкори умумро нодида гиранд. оқибаташ барои худи мақомоти Арманистон бад мешавад. онҳо бояд нишон диҳанд ва исбот кунанд ки то охир тамоми талошашонро ба харҷ доданд то адолат барқарор шавад. додистони кулли Арманистон қасам ёд кард ки ҳама талошашро мекунад то ҷинояткор дар баробари як додгоҳи арманӣ ҷавобгӯ шавад. Заслуженное наказание. ташаккур. Ҳарайр Тамразян раиси бахши армании радиои озодӣ ба саволҳои мо посух дод.